Салом алейкум дӯстони азиз, созаи назарин саломатии хубай як нуқтаи савдо да акция рафтистай нуқтаи савдои Азиза бозори Коровон тарафи пажарка дуюм дарвоза 116 магазин нигоҳ кунед. Ине киртора 150 сомон кардагиян. Бинед чӣ қадр хушрӯчанд. Бисёр вақт тигра мепурсед, марама дира бинед тигракои фасон 150 сомон штагай беҳтарин нарх. Инами тараф кирто ҳамаш 150 сомониян. Ина бинед моделашон чӣ қадр хушрӯчай. Бо ягон таи дигашам нишон тиҳед. Инан биненда духтараку ҳамаи ҳамина 150 сомон кардан. Ина моделаш беҳтаринай. Каседа дар корай ҳатман биёен бозори Коровон тарафи пажарка дуюм дарвоза 116 магазин. Доставкам доранд. Касе ки доставка мехоҳад духтараку нависен доставкатон кунанд. Ина кабута нишон тиҳед куч хеле. Ина ози як модели дигашам нишон метиҳем. Инҷа интихоб бисёрай. Шумо бо худтон биёен ай пеш бинед иқаи ёш бохушрӯча. Диден? Ассалому алейкум апо хоҳарони азиз. Чун ҳар вақта ман ҳар яке шуморо ба кор даъват мекунам. Ман зани хонашин ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. Зиёда аз 10,000 сомон аз компанияи Фабелик ман ҳар 21 рӯз маош мегирам. Ҳар яке шумоам ҳамчунин ман ба кор даъват мекунам. Барои дар ин компания кор кардан ба шумо маълумоти оли лозим намешавад. Ба коча баромада ягон чӣ фурӯхта гаштан ҳам дар кор нест. Шумо аз хона набаромада бо тариқи телефон метавонед ки соҳиби кори беҳтарин шуда ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред. мо ҳаракат мекунем ки ба осонӣ шумо ба кора ёд диҳем. Ягон ҷои қиynиш нест занҳои азиз, ягон ҷои тарсу ваҳмаш нест. шумо метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред аз ҳамин компания. ба худ бовар кунед ва омӯзишҳои мо ҳамаш бепул аст, номнавис шуданаш ҳам бепул аст. барои ҳамин метавонед ки ба ватсапи ман нависетан. ман ба шумо ҳамаи маълумотҳои равон мекунам ва ба шумо ҳамкориро оғоз мекунам. 150 сомон паплинакошон бел мандояй ҳичи намешава. Ина гулош бисёрай духтараку нависеншона ёки биёнай пеш худтон бо тамошо кунед. интихоби хеле зиёд доранд. ира бинем бо малиноваш чихи фасонак. ман амирам нишон тиҳед амиру башкарам. киртару башкай нигоҳ кунед духтарако чихи фасон. иям ами 150 сомон штагай аксияи беҳтарин рафтестай. дер накунен. ана баъд бо инаи сафедошонама сафедои хушрӯай ядатшагире нишон тиҳем. ина бинен моделошона барои модаротон гирифтанӣ бошед духтарако. ина моделои фасон 150 сомон. рақамошон аст дар рӯи экран. нависен, дархост кунен, доставкатон кунанд. а ин тараф чанд сумияй? Ино абая ино 850 сомон. Ана киртоҳо 300 сомон. ана ин тараф боша киртоҳо 300 сомонаян. диден? аз сафедо сар карда ин тарафаш ҳамаш аксия 150 сомонай. интихобуш бисёрай. ози вориди нуқтаи савдо мегардем. аксияҳои дигарашонам нишон метиҳем духтарако. иҷада сафедое ки бо будку 150 ҳамнорам нишон тиҳен. ина нигоҳ кунед духтарако. ина ёям аксия шидагиян 150 сомон. марамат каседа дар корай ҳатман биёен. анами 116 магазин ҳама борошона арзон кардагиян. баъд бори новинка овардагияна. иҷа интихоб бисёрай. а новинкаотон ина ино чанд сумиян? ина кирторам бинен духтарако хушрӯча 150 сомон кардан. паплинана иқа хушрӯае иш бу материалаш. мана марҳамат духтарако беҳад фасонакай материалаш да гап нест. ичи материал боша иқа хушрӯ. мана 150 сомон духтаро. ина сангчадорш ҳастай. ина ин моделиш ҳастай. кадомиша мегирен 150 сомонӣ. ози иҷада бо дигар хел ба ёшам ҳаст. фасоношам ёшам нишон метиҳам. ёям 150. мана ин фасоноям 150 сомон. паплини бел мандояй духтарако. ана баъд бо ҳаста иҷада инаи фасоно. дувойкора фасониша бинен духтарако. дувойкам беҳад хушрӯ 450 сомонай. кори дастӣ дора. бо арзон мешаванд. ина бинен чӣ қадр хушрӯча. брукошон гафрияя. мана брукошон хе юбочни гафри беҳад фасон. ина расветкоҳош. ана баъд бо ҳастай дига намуд киртоҳо. инами киртоҳо ҳамаш моделҳои новинкаянд. диден? оз якта ба якта нишон метиҳем. ина иношам 450 сомонай. бо арзон мешавад духтаро. нархое ки шумо метавонед омада ай пеш дида катишон гап занед ё ки нависеншона катишон нархи наво кунед. чӣ хел принтҳои хушрӯ. ина ё двойка будян. и брукатян духтаро
двойкоҳои қадошон дароз беҳад қачон хушрӯ мана бинен хеле дарозай аз ду тараф вай дора мана 300 сомон бо арзон меша бурукошон катян бурукошон кушоти хушрӯвай дамиду ранг дора тамом ина диден чӣ қадр двойкои фасон омадай 300 сомон бо арзон мешавад духтаро ина и моделшам бинед паплинаки оригинали хушрӯ ҳатман биёен анами нуқтаи савдо пеши азиза тамом ана баъд нигоҳ кунед инаи киртакошонам бори новинкаи 250 сомон бо арзон мешава ҳамқа паплинакои хушрӯай духтаро духчам фасонакан 250 сомон бо арзон меша хоҳишмандо биёен иҷада паплинакои фасон бисёр дорана ина миёям бинен ёшам ҳам хел 250 сомонай бо арзон мешава глоша принтоша аҳамият битен ҳамаш евростилай ҳамаш хушрӯвай диден и духтарака худашам ми вкусуш хушрӯвай борои хушрӯ меёра фақат ина 250 сомон бо арзон меша и итальянко чандиян ина итальянкоям фасонан 300 сомонай бо арзон мешава материалаш итальянка и материал ҳичи намеша ҳамқа мулоимай духтаро бовар кунед ногуфтанӣ ина ё чанд смеян ина ёшам хушрӯ ё хелеана двойкаян ина двойкошона бинен абаяву халат дора 500 сомон ишам бо арзон мешада 500 сомон бо арзон мешидай анаи шолко чиян я бор нишон тен инаи шолкоша бинен иям ҳамқа сабука ки хушрӯ хоҳен римишо кати мекунед хоҳен беримент нархшон чандай инаиҷа бо вай доштаи украшения 500 сомон иям бо арзон мешава сета расветка дора се расветкаи фасонак ана баъд бо ҳастиҷада ана хел ярки глако ё чанд сум бошад аз дига моделорам нишон метиҳанд духтарако тамошо кунед интихоб кунед баъд метонед ки омада ай пеш бо бинен хутон ё чандан 400 сомон бо арзон меша ёшам хушрӯ диден качествои нағзай борошон ина марҳамат хоҳишмандо омада бо як бор тамошо кунед ай пеш боварӣ дору маъқултон мешава анаи моделош боша 300 сомон ина моделшам аҷоиб хушрӯ 300 сомонай бо арзон меша духтаро инами расветкошая 300 сомон бо арзон меша расветкои хушрӯ дора аҳамияти чиқа расветкои фасон дора мана сиёҳ талха барг ана он паплинак хулас расветкои хушрӯ ина ёш бо кондитсионер буда кондитсионеротон чанда ана ёша бинен духтарако ина хеле платья мепирсанд бисёриё ина диден на запах меган чӣ меган и модела иям ҳам хела 400 иям и 300 сомонай бо арзон мешидай чандта гул дора чандта расветкои хушрӯ дора ина платьям доштиян марамат каседа платья дар корай биёен анамин магазин 116 ина ира нишон тиҳед ина ё хушрӯ ана ёра бинен устинакошам хучунам аҷоибот анаи моделшам аҷоиба духтарако бинен чиқа хушрӯ и чанд сом 300 сомонан духтарако бо арзон мешава дар ҳақиқат ҳам духтуш фасонак бо киса доштай ина сиёҳшам ҳастай и бо пуштошам ҳам хеле вай доштай диден парпар ана иҷада бо дигар рангошам ҳаста инами расветкои ҳамияй духтарако ина сабз сафед ҳамаи ҳаминора шумо метонед ки омада аз амиҷа харидорӣ кунед 300 сомонан бо арзон мешаванд баъд духтарако дар хотиртон боша итальянкама видео карда будам ина нигоҳ кунед ҳамун итальянкора чизаш буромадай киртош ма материалоша шумода нишон дода будам ина киртоҳош буромадагиай марҳамат киртаи духтагӣ тайёр ира бинен чихи необычняй вайёшон рангошон ё чанд суман 300 сомонай бо арзон мешавад духтаро марҳамат аз инам чандта рангай ҳози дига рангошам нишон метиҳанд дига глошам инаи бо фасонаш дига хела 300 сомон бо арзон мешавад диден и фасоншам аҷоибот хушрӯ украшения кардагӣ хушрӯи бадай хулас инаи глошам ҳам хелияя 300 сомон бо арзон мешавад инаи тигр чиай тигр аи тигро
این مدلش هم خشرو دخترکو بینین چه فسونک ایم هم خی 300 سومونای با ارزون میشوه ماتریالشون دا گپ نیستای این بینین فسونش هم عجیب بود چطوری گفتم 300 سومون با ارزون میشه از میرو همش هستای باری نوینکای حضورش دخترو بیاین همه از میرو را میوبین انا بعد با هستا یک مدل دیگه کرتای 500 سومونه من платье کسی میپرسید این платье را بینین и вая гирбишиная материалаш подкладора таки сабука ки хушрувай духтарако марамади на кори дастӣ доштай касе дар кора ина 500 сомон бо арзон мешидай ана баъд инчунин дар ин нуқтаи савдо аксияи абаяҳо рафтистай чанд мекарден абаяра 400 сомон кардан абаяҳошона абаяҳои хушрура من 650 سومونه ابایا 400 سومون شدگی ها زیاده مدل دیگه هم نشون تین دیگه مدلش هم نشون میتین بینن اینا کسی در کارای کسی ابایا گرفتنی حتما بیاین مغازین 116 با واقع در بازار کاروان طرفی پژارکا دیم دروازه ریادی مغازین شگیم و دیگه روش هم نشون تین کو پوچ خیلی هاش هسته همه همینا 400 سومون شدگی دخترکو اسپید کنن میتوانند که نمخه ابایای خشرو را ایره بینید با کاری دستی دوره چه خشرو چه ایش منه 400 سومونی ای بالا پوش برینم در تابستان میپوشن از بالای کرتای پاپلینک خواهین کرتا بوره میپوشن ایره بینید چه مدلی فسونکای 400 سومون کدامش که میگیرین عکسش دیگه 400 سومونی این ایجاد مدل بسیاره امیو همش هم خیلی شدگن این امینو همش ابایه ها 400 سومونی انا بعد سفیدش هم همین نرخن بعد سفیدش هم 400 سومونی را بینیم با کاری دستی دارن چه خوش روان این همه 400 سومون ابایه های تازه دبی دوستانی عزیز دیر نکنین حتما بیاین این را بینین اینه بالا دا چند میان 400 سومونی ها بایوشم من خیلیشم هسته دیدین دویکا ترویکاش هم هسته کدامش میگیرین 400 سومونی ای ارگانزاتون چند میان یه ارگانزایی هم اینه بالا باید چند من انا ایجاده با هسته 1600 سومه 1200 سومه هر خیلی خلاص بیاین با ایپش بینین اینچونین شرفای خشرو دارم تازه باری دبی شرفاتون چنده 150 سومونای بینین چه خشرو چند نه بسیاری ها رنگ سفید دوست میدارن بینین چه سفید انتخابش بسیاری شرفه درجه منه این مدل ایاش چندن ایاش هم 150 سومون اینا شرفای عجایبات خشرو کسی در کارای اینا ایشه ببینین ایش چنده ایش هم 150 سومون خلاص شرفاکای فسان دارن این ایاش چی؟ من این مدلش هم خشرو همش 150 سومونی بیاین بختون ایپش یک بار بینین دخترکو دوستانی عزیز اینچونین انا میایم 400 سومونی شدگی چطوری گفتم انتخاب 400 سومش بسیاره اینا بینین همه ابایه هاشون 400 سومون من بینین اخی همه همی کاری دستی ای ایره بینین همه همی نگین دیدین عجایبات خشرو 400 سومون دخترکو کسی ابایه گیره حتما میگه ابایه میگیرن چند سال میپوشن یا هیچی نمیشون کچستوی بهترین دوران دیگه این نرخو نمیوبین حتما این خواهشمندو درخواست کنین بعد این ایلی تو چی مشوره بینین چه خوش رو ایارم همه خیل کردگن 400 سومون عکسش دیگه 400 سومون من بینین سنگچوی تازه دبی این وایه چی میگن وریانت تابستونای من بینین کرتا داره و از بالاش ابایه داره دویکای عجیبات خشروای بالا پوش دیگه چیکاتی هم میشه و کی پوشی انی ای ابمانکای ای ابمانکا بدای دخترکو کرتایو رنگی ابایه داره میگه